салом алайкум тамошобинои азиз. Илолов Билол ҳамин бародареро ки ҳамин саҳари ними рӯзи 28 август саҳар буд ман видео кардам муроҷиати модарша дар шабакаи ҳам инстаграм гузошта будам, ҳам дар шабакаи ютубам. Ҳамин бародара баъд аз видео гузоштани мо чандин бародаро алоқада буромадан саҳнае ки мисол ба 20/02/2025 яъне 20 моҳи феврал Билол 2 ҳафтаи аввал ҳамроҳи модараш алоқа доштагиай, гап мезадай, то рӯзи 3 марта гап задагиай ва то ҳамун рӯза қоил шудагӣ нест ба синни ягон нафар ки дар ҳамуҷа қарор дора. Вале нигоҳ кунем ки аз ҳамун рӯз беному нишон шудагиай то ҳозира. ҳеҷ ка намедонист дар ки ҷо қарор доштанша. Баъд аз видео нашр шудани мо, видео кардани мо, хай бародаро биромадан ҳамин чизоро роӣ кардам, маълумотҳоро ҳамаша мо модараша хабар додем, хонагиҳошонда хабар додем, ҳамашонда ҳоли зинда ва ё мурда будани Билолҷон ва дар мисол дар чӣ ҳолат қарор доштанаш маълум нест. Фақат ҳамиқа аниқ шуд ки дар ҳамуҷа қарор дорад ва дар уҷа як Билолҷон нест, дар уҷа чандин ай нафарои гумшудае ки мо видеошон кардагем ва ёрам ҳастанд номошон. Хулоса чӣ гуфтанем, ҳазор раҳмат ба он нафарое ки дар ёфтани ҳамин кӯмак, аки дар ёфтанаш не, дар аниқ кардани дар ки ҷо қарор доштани ҳамин Билол кӯмак расонден дар мо. Мисол ҳамун ҳазор раҳмат бародаро барои видеоро супан кардантон, лайк мондантон, падилитса кардантон ва у блогерое ки дар паҳншавии видео кӯмак расонден, ҳамун видеоро сафтор мондену принят кардену ҳамроҳ шуден ҳамроҳи мо дар ин кори хайр. Хулоса дуо кунем барои модари Билолҷон, дуо кунен Аллоҳи нозанин сабраш бита ва ба падараш Аллоҳи нозанин сабр бита, ба азизош сабр бита ва ҳар чӣ зудтар худованд хабари зинда ва ё мурда будани ҳамин Билолҷон маълум шава, шутоби хотиршон ҷамъ шава. Мақсад ки аниқай дар ҳамун ҷанг рафтагиш аниқаю то 3 марта алоқада будай гап мезадай қатиётчашинову баъд ҳамин 3 март дига беному нишон шудагиай. Мақсад ҳамаш аниқ шудагиай. Аллакай дастам дар кард бародаро, Аллоҳ нигоҳбон. Бародарои азиз ки кадом нафароитонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакасаи Исмоил Тоҷик чиптаи ҳавопаймо ба тамоми самтҳо, ба тамоми давлатҳои рӯи дунёро дорем, метавонед занг занед, фармоиш диҳед. الحمدلله آجای ما همه در مکه مکرمه آمده رسیدن. خوش آمدن بذاریم مرحمت کنیم.